Салом алейкум. Ана ҳами таги тирезамон, ами таги тирезамон. Пушти тиреза ами қадар бетон дора. Бори какай донаи гандумони агар мереза барои гундишкора рехтан. Камакак семент шуридам, ҳамин ҳозир рост мекунам. Рост мешавад ки донаи гандумамони ҷар нашава. ҳамин қадар тонистам ака гундишко и пеши хона қафа хона да ҷо ҳаст. Ака гундишко донара озод мехӯрад, дигар донаҳо ҷор намешавад.